бегиҷон исмоилов як ҳафта қабл маҷбур шуд аз русия ба тоҷикистон баргашта дубора мусофиркашонӣ кунад. 3 моҳи пеш бо кӯмаки маркази душанбегии машваратии кортаминкунӣ дар шаҳри санкт петербурги русия ба шаҳри велики луки вилояти псков рафт ва дар як фермаи хукпарварӣ ба кор оғоз кард. бурдан паспортҳоро гирифтан, либосҳоро гирифтан, кросовки. ҳама гуфтам хеле барои чӣ мегирӣ шумо паспорт, мо коркунӣ омадем хай. ягон ба фирм турем, ягон преступник нестем мо. Чӣ хеле гапай. гуфтан ки ҷам хел қонуна, ҳам хел қоида. Уже ман фаҳмидам ки ҷа ягон гап аст, айда дилм дур рафт. бегиҷон мегӯяд дар он фермаи парвариши хук шароити кор хеле сангин буд ва ҳатто ҳаққи аз ҳудуди ферма берун баромаданро надоштанд. мо дуруи фермада вана мешутем, ҳамаи корро мекардем. мурдои хугоро бор мекардем, трактор меомад. ҳама чӣ коре мегуфтан мекардем. дар як рӯз 13 соат кор мекардем. моро дар ин фирма гуфтан ки 12 соат. ҳамиди рафтем уҷа гуфтан не 13 соат кор мекунем. Ихел 14 соат я саатша обед меровардан. баъд аз 3 моҳи кор дар он фермаи хукпарварӣ дар русия бегиҷон кори сангин ва шароити бадро таҳаммул накард. аввал писараш ва баъди 3 моҳ маҷбур шуд худаш тарки кор дар русия кунад. моро ҳам 13 000 пули билет додан. гуфтан бокимондаша моҳи марда роӣ мекунем. ина ирӯз 8 марда. шашума хар хелеги гуфтан 3-4 роӣ мекунем. ина ки шашум ҳафтум омад, на телефонай, на гапай, на хабар. бегиҷон мегӯяд агар қабл аз рафтан дар душанбе моро аз чунин шароити кор дар фермаи хукпарварӣ огаҳ мекарданд ба ҳеҷ ваҷ онҳо розӣ намешуданд ки ба он ҷо ба кор раванд. аммо ин иддаоҳои бегиҷон дар мавриди шароити будубош ва кор дар фермаи хукпарварӣ дар русияро масъулони маркази машваратии кортаминкунӣ дар санкт петербург ва ҷамъияти захираҳои нирӯи кории шаҳри санкт петербург рад мекунанд. онҳо мегӯянд муҳоҷирон қабл аз сафар медонистанд ки дар фермае кор хоҳанд кард ки талаботи санитарӣ хеле шадид аст. оиди маош, будубош, шароити корӣ ки арз карданд ва норозигӣ изҳор намуданд, ҳамашон тариқи скайп огоҳ шуда буданд ва мо метавонем марҳамат инҷа ҷои ягон рӯйпӯш нест, метавонем он навори скайпро ба шумо пешниҳод намоем. кордиҳандагон дар русия мегӯянд мо роҳгироро то русия ва макони кор, таҳияи санадҳои зарурӣ, ҷойи хоб ва 3 вақт ғизои ройгонро ба муҳоҷирони корӣ аз қабл пардохт мекунем. муҳоҷири корӣ вазифадор аст ки дар 2 моҳи аввали корӣ хароҷоти кордиҳандаро пардохт кунад. Никогда никаких паспортов мы ни у кого не забираем. И все об этом прекрасно знают. Личные документы иностранного гражданина находятся всегда при нем. кордиҳандаи рус мегӯяд бақияи маоши ҳар нафаре ки дар он фермаи хукпарварӣ дар русия кор карда ва дар нимаи моҳ аз кор даст кашидааст, пас аз 18 ҳар моҳ ба он нафар расонда мешавад. ба қавли онҳо агар чунин намебуд шумораи хоҳишмандони кор аз шумори муҳоҷирони корӣ афзоиш намеёфт. ҳама шароитҳоя фаҳмондан дар он ҷо хештаборо кор карда истодан хай шароитош нағз гуфтан насиб бошад билет мегирем мерем. дар гузашта садҳо муҳоҷир аз шароити бади корӣ ва напардохтани ҳаққи корашон дар русия шикоят доштанд. аксари онҳо аз тариқи кордиҳандагони ғайрирасмӣ бо кор таъмин шуда буданд. соли гузашта аз тариқи маркази машваратии кортаминкунӣ дар санкт петербург ҳудуди 300 нафар муҳоҷирони кории тоҷик дар русия асосан дар қаламрави шаҳри санкт петербург ба кор таъмин шудааст. ҳоло дар оғози мавсими муҳоҷирати корӣ ҳудуди 80 нафар муҳоҷиронро ин марказ дар русия соҳиби ҷойи кор кардааст.